19 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе ташриф оварда шахсан дар маросими истиқболи мушти хоки оромгоҳи фарзандони фарзонаи миллат қаҳрамонони Тоҷикистон Нусратулло Махсум ва Шириншоҳ Шотемур, инчунин чеҳраи барҷастаи фарҳанги таърихи миллат Нисор Муҳаммад иштирок намуданд. иштироки бевоситаи сарвари давлат дар ин маросими таърихиву маънавӣ нишонаи равшани арҷгузории олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таъриху фарҳанги миллӣ ва албатта ба хизматҳои фарзандони сарсупурдаи ватан мебошад. ба поси гиромидошт аз истиқболи хоки оромгоҳи фарзандони бароманди миллат саҳни фурудгоҳ оро дода шуда сарбозони қаравули фахрӣ дар ду ҷониби роҳравӣ бо қолини сурх густурда саф оростанд. дар фазои мутантани эҳтиром ва шоистагӣ пас аз гузориши шахсони масъул ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарбозони қаравули фахрӣ қуттиҳои дорои хоки оромгоҳи қаҳрамонони Тоҷикистонро бо эҳтироми хос аз ҳавопаймо поин оварда бо қадамзании мутантани маросимӣ ба майдони фурудгоҳ интиқол доданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хизматҳои таърихии Нусратулло Махсум, Шириншоҳ Шотемур ва Нисор Муҳаммад дар назди қуттиҳои дорои хоки оромгоҳи онҳо бо самимияти амиқ арзи арҷу эҳтиром намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки Нусратулло Махсум ва Шириншоҳ Шотемур аз ҷумлаи поягузорони давлатдории навини тоҷикон ба шумор рафта барои бақои миллат ҳифзи манфиатҳои миллӣ, муайянсозии ҳудудҳои маъмурӣ ва таъсиси ҷумҳурии Тоҷикистон хизматҳои мондагор
انجام دادند. واقعاً با شرافت استقلال دولتی و توجه خاص پیشوای ملت محترم امام علی رحمان، امروز خدمت‌های تاریخی فرزندان فرزانه وطن مورد آموزش و قدرشناسی شایسته قرار گرفته، نام و کارنامه آنها همچون نمونه وطن دوستی، خودشناسی و صداقت و فداکاری به دولت و ملت گرامی داشته می شود. این اقدام نجیبانه همچون ادامه سیاست فرهنگ پرورانه، تاریخ ساز و انسان دوستانه راهبر دولت محترم امام علی رحمان ارزیابی شده، بار دیگر ثابت می نماید که احیای خاطره تاریخی، گرامی داشت فرزندان برومند ملت و تحکیم خودشناسی ملی به سمت‌های مهم سیاست دولتی تبدیل یافته است. سپس هیئت این مراسم تاریخی با همراهی دسته راهنمای موتورسیکلران‌ها به سوی مسجد مرکزی جامع شهر دوشنبه حرکت نمودند.
дар масҷиди марказии ҷомеи шаҳри душанбе маросими ҷанозаи ғоибонаи ин қаҳрамонони миллӣ баргузор гардид. маросим дар фазои арҷгузорӣ ба хотираи неки қаҳрамонон Нусратулло Махзум ва Шириншоҳ Шоҳ Темур, инчунин шахсияти маъруфи таърихи миллат ва нахустин вазири маорифи Тоҷикистони он замон Нисор Муҳаммад роҳандозӣ шуда, аз саҳми боризу тақдирсози ин фарзандони фарзонаи ватан дар раванди тақвияти худшиносии миллӣ ва таҳкими хотираи таърихии мардуми тоҷик бо эҳтиром ёдоварӣ карда шуд.